ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. оғоз мешавад видеои имрӯзаи мо аз бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даромадгоҳи рақами 11 пешина 7 дарвоза, якм ряд магазини рақами 48. марҳамат, якм рядашам хасти прямо магазиное пеши ҷара 7 дарвоза мегуфтанд. ҳозир ма шумода на ин намудора нишон метиҳам. И ҳамроҳи брук шая двойкая чанд сма тройкая на 240 сомон. И чанд буд ҳама чизошуна 280 буда 240 ҳозир распродажа кардагиам барои новай, барои соли нав карде то 1 январа распродажаи соли навӣ. бада на ин намуда омадагиай пончо меган инора. Чанд смай патучако? 60 сомони. Аз и чанд ранга? И то чанд солара дора? То 2 солара ҳастай. Ози ана и рангшам нишон метиҳам. Сирхак. Ранги фасонак. Ина марҳамат. Айна и чандай? Ина ям аҷоиб хусак. 150 сомони. Биёед бохтон нарх наво карда ҳамроҳи фурӯшанда гапзанон кунед. арзон мешава бо ай нархо. Бо биёед арзон мекунанд, набинед? хушрӯак. Барои духтарако то 5-6 солара размер ҳастай. И курткачора нишон дода будам. Ино нархошон чанданд? 140 буданд. Ина курткои 140 сомона 100 сомони дӯстони азиз распродажаи соли навишта. марҳамат, метавонед биёед бинед. иҷада чанд намуд бо мхежим пиракои фасон 55 сомон ана мхежим пирои ғавсак вадаласкагӣ. ино Туркия бинед 55 сомони хушрӯ турецки жимпирако барои бачаҳо. ина то медонед синфои 3-4 мешава размер ҳастай. аз синфи 1 сар карда то синфи 3-4 размери жимпирако ҳастай. ишам 55 сафедакаш. анаи 80 буд чанд буд? 55 сомон. анаи тройкаото на чанди кадаге кудакона 240 сомон. 240-220 сомон. ино чанд будан? 280 сомони будан. агар видеои пешинаи моро тамошо карда бошед, дар ҷа ма ҳаминора нишон додагим. 280 сомони будан. ҳозир бошад 220-240 сомони. марҳамат, бинед тройкора курткачо то 2 сола 3 солара ҳастай. брукча дора, куртка ва футболкача. ина футболкашам нишон тиҳам. хеле хеле хушрӯвак. ҳозир ҷада курткача. И чанда? дар бозор 350 сомони будай. мирабинед курткаи чихи фасон майкача дора ва бо брук. брукаш ана ҷинси фасони начосдор 280 сомон да метиҳанд. беҳад хушрӯ. аз и то чанд солара размер доре? то 5 сола 6 солара размер ҳаст. метавонед пайдо кунед дӯстони азиз. ина инора ҳозир ман нишон додам. иҷада ранга кушон палтучако дар иҷа ҳозир бор бисёрай ҳозир нишон метиҳам барои шумо. ино чанданд? ана ин намудош бошад 150. иям тройкая. ина брижача дора. ғавсакай начос надора, неки материалш ғавсай. ҷада мхе футболка ва мхе курткачаи сабукак 150. беҳад хушрӯ. ина духтаронаш. духтаронаш чандай? ина духтаронаш 140 сомон. аҷоибак. то размери медонед 1 сола 1 солара размер ҳастай. ина намуда чи? ям двойка. иш 150 тройкаи. бисёр хушрӯ. озир нишон тиҳед сирхшам. и ҷинсакора чанди кадаге тройкора?
240 همه 240 همه тройкой 280 сомона 240 шидаги ана ино ҳамаш 240 набинед ана комплектое ки ҳаст тройкая намашон 240 сомони шидаги метавонед биёед бинед касе мисол дар Тоҷикистон ози ана иҷада бо ҳастай ай ваё чи на ино тигр ина тигри айку шу бача буре 200 сомон иам тройкаяй брук дора ина бине футболка брук на дар иҷа бошад ана махе ғавсак тройко инош 140 сомони распродажа шидагиай ҳам духтарона ҳам бачагона то 2 солара размер ҳастай 140 сомони ана 200 сомонара 280 сомон ина 280 сомонара диде курткаво бруку баъд футболка дора брукш ғавсак ина спортивкои турки на 100 сомон спортивкои турецки 100 сомони шида ина бине бачагона начос дурак ҳамроҳи брижаш ё двойкаян фасон оз дигар чизошонам нишон метиҳем тамошо карда метавонед як маротиба биёед хитон бо тамошо бинед агар махсус шава харидорӣ кунед ана ива ё чандан камизонои махировоини апа ҷуно чандан 50 сомонира бинед шувак аҷоиба камизон барои навараждиёнеё ҷада бо ҳастанаи намудо инош чи 150 сомон кандак 150 сомон кадомша ия биҳад ғавси хушро 150 сомони тройка оз бо дигар чизошам нишон метиҳем айнаи формачаҳо чандан двойко спортивко тройко ё 100 тройка 100 ана хел турецки спортивный тройко ҳаста чи духтарона чи бачагона 100 сомони ина диде чанд намуд дора ҳам духтарӣ ҳам бачагӣ 100 сомони ҳамаи намин намудо ай инош чи ина ино ана ина мудош боша тройкора 140 сомони дар ҷа боша анамхе бо тройкои туркӣ ҳастай бачагони барои бачаҳо бине 140 сомони ғавсаки хушрӯ безрукавка дора футболкача дора ва брижа ина падна мезана то 2 солара размер ҳаста бинед тёмнасини сабз ҳар хела ҳамаи ҳамино 140 сомони духтаронашам ҳастай бачагонашам ҳастай беҳад фасонак ана вай чанда инаму вая барача 140 сомон тиграм 140 тигровиш 200 сомон анаи барача барина бине костюмчаш тройкаям 140 сомон аҷоиб борои хушрӯра распродажа кардагиян метавонед бо омада аз наздик як бор хитон бинед ӯ куртача чанд смаина болош барача барина мумкина я бор нишон тие барое ки бисёр утренник доранд кӯдако дар садик мепурсано як бор мумкин бошад нишон тие бали рошкашкати бидай бинед двойка куртача 100 сомония турки мумкин хушрӯ таракш нишон тие аҷоиб бали рошкаи фасон ина то чанд солара доред то ҳамин 3 сола 4 солара размер доштиянам ази куртачаако анаи конвертҳои турецки арзон шудаи 100 сомон бине 150 сомон ай бозорда 100 сомони додистиян дута простин дора дохилашда бо куртачаи детски аҷоиб анаи мики мавзош чи мумкина ята ба ята нишоншон тием
ایره بینید چقدر کنورت های فسون. ایره بسیارتر میپرسند دخترکو که موده نورش جانی نشان چه. اینا مرحمت هم مگزین رقم 48 بیاید کروان ارزان کردگیان کنورت های فسون 100 سومونی دو دستیان. پدرکه بردندم خوش رو یکونجا بازی خودش هم یک فرمچه میگیره ایده بسیار میشه نرخش. اینا بینید کنورسیک اینا نرخش 160 سومون بوده ازی 100 سومونی دو دستیان. پدو میشه که گیرید 100 سومونی. خلاصه خیلی زیاده. شما با مدختون میتوانید که رنگ انتخاب کنید هم برای بچه هم برای دخترکتون. نه نه زایچکشم فسان خیلی و خیلی لباسکوی زیاد برای دخترکو با نرخی دست راست. انا این نمود با هست ای چنده؟ 200 سومون. انا ای ترویکا عجیبک. انا ای چی درست چی bez rukavka doranko 170 سومون ترویکا نوای bez rukavkoی بچگی 172 دستیان. میتوانید یک بار بختون اومده یک تماشا کنید معقول سوا خریداری کنید. از نام کانال ما البته که سلام رسانید. باقی دوستان عزیز سربلند و خانه آباد باشید. خیر تا ویدیوهای آینده.